ҳавои шаҳри Душанбе фуруд омад. Хотиратон мекунем, ки ҳарорати ҳаво 3 дараҷа гарм мебошад. хоҳишмандем то комилан боз истодани ҳавопаймо аз ҷоятон нахезед. Шуморо ба фаромадан даъват мекунем. лутфан бори дастии худро дар дохили ҳавопаймо фаромӯш накунед. багоҷатонро шӯъбаи багоҷи фурудгоҳ мегиред, ки шуморо ба онҷо навбатдор гусел мекунад. парвози мо анҷом ёфт. сарҳавонаварди ҳавопаймо ва ҳайати парвозӣ бо шумо хайру хуш мекунанд ва бароятон барори кору саломатӣ таманно доранд. барои диққаттон ташаккур. Уважаемые пассажиры, добро пожаловать в международный аэропорт города Душанбе. Напоминаем вам, что температура воздуха в районе аэропорта 3 градуса выше нуля. Просьба ко всем пассажирам оставаться на своих местах до полной остановки самолета.